it once again. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ бародарои тоҷик, бародарои муслим, бародарои чӣ гуфтанем бисёр бародаро дар эфир насонанд ки ака бирам кора пеш бибин мисол сиёнка ки мо дар ишоне ки мо бинем ҳамин кора чӣ хеле кора мисол мақсад мо бекорем мақсад барои хотири ҳамин бародарое ки бекоранд бечиянд ба хотири ҳаваё мо рафтем ҳамин кора дидем пеш мақсад қатъи ҳама начальникош нашоти сумтиш нашоти ҳама тарафаш гап задем мисол чанд қапас сум метан чикор мекунанд ҳама амира рафтем гап задем дидем мақсад ана омадем ана хона шиштем гуфтем мақсад бародарои зад киста нигоҳ доранд ба хотири шумо бародаро рафтем дидем маслиҳат кардем ҳамаша ма видеора сёнка кардем ҳозир баъди ҳамин гап мемонам видеора марҳамат бидорем тамошо кунем бародаро номера мемонам марҳамат кадом бародари ғарибе ки бекоре бравай бина мисол кор кунанд ягон зиндагишона бубинанд боқӣ дар амони худо бошад худо ҳамата нигаҳбон бошад ба хотири суханои шумо ба хотири компютерҳои дарсиён бародаро ки мақсад корро пеш бинем чӣ хеле мақсад ина мақсад бародаро ҳаминҷо мо хестем омадем ҳамун стройка ҳамин ҷои кори ки буд мо хестем ҳамунҷо омадем мисол арпеш қатиан начальникош қатиан мисош гав задем мисол чӣ хеле кор машони сумош сабикбариштор палвади нашавашо хайна мақсад кор намира мегире ремон бими комната мисол ман дагазам ҳамаша фаҳмондан ана кораш чия бародаро кор ремонти комната карочи поли паркруш мезанем ремонт мекунем мисол ҷамҷа ина бачаҳо омадагия кор кардестам мақсад кор бошам хай завис тара як ташмо мекунем мисол ина мисол гуфтам додавушам ки мисол карга садан мисол карга мешавад акшивар мешавад шувар шувад мисол ҳамин ҳар як ташмо бародаро ба хотири сухани шумо мо хестем омем мисол ҳамин корора дидем мисол чӣ хел кор Она идет, штукатурка мешала. Под маяк. Как короче, общий гамма.